дар даври чоруми мавсими имсолаи чемпионати миллии мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои лигаи оли дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд тими дигари вилояти Суғд Истарафшани шаҳри Истарафшанро дар майдони худ қабул кард. Барои тамошои дербии Суғд ҳаводорони сершумори ҳарду даста ба варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд сарҷамъ омада шоҳиди вохӯрии ин дастаҳо шуданд. Барои ба даст овардани пирӯзӣ дар ин дидори муҳим бозингарони ҳарду даста бо омодагии хуб рӯи майдони сабқат омаданд. 10 дақиқаи аввали бозӣ бо ҳуҷумҳои пайдарпай футболбозони ҳарду даста ҷараён гирифта, ниҳоят дар дақиқаи 11 ҳисоб кушода шуд. иштибоҳи дарвозабони дастаи Истарафшан Шаҳбоз Шамсиддинов боиси он шуд ки довари марказӣ Амирҷон Хоркашов зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намояд. Зарбаи ҷаримавиро бозингари дастаи Хуҷанд Пол Комолофе бехатоб ба нишон расонид. то охири қисми аввали дидор ва дар қисми дуюми бозӣ футболбозони ҳарду даста якчанд имкониятҳои мусоиди голзаниро истифода бурда натавонистанд ва вохӯрӣ бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи футболбозони дастаи Хуҷанд ба анҷом расид. дар даври панҷуми чемпионати мазкур дастаи Истарафшан бо тими Регар Тадази Турсунзода ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд бо Эсхатаи Хуҷанд вохӯрӣ менамоянд. Игра очень прошла, плодотворная, очень сыграли хорошо. Хочу поблагодарить наших болельщиков. В дождь они приехали, болели за команду. Ну, видите, это футбол, одна грубая ошибка, пенальти, и мы проиграли игру. Хочу поздравить команду Хуҷанд с выигрышем. ҳаракат мекунем ки мухлисои худро шод кунем. дар бораи бозӣ чӣ гуфтаням? бозиро хеле хуб сар кардем, лекин аз он мушкилие ки дорем аз ҳисоби бозингарое ки лат хӯрдагиянд, 4 бозингари дастамон дар бозиҳо иштирок намекунанд ва дута корти сурх дорем. аз ҳамин нигоҳ карда ба он мушкилиҳо аҳамият дода нигоҳ кардем ва камтар мумкин он бозӣ нишон надодем ки ба мухлисо мумкин шод бошад, ҳамчунин ҳам ба мо мураббиён. лекин раҳмат барои бачаҳо ки то охири бозӣ тонистанд он хусусияти худро нишон диҳанд ва ғалабаро ба даст биёранд.